ассалому алайкум ҳамватони азиз. Инда саломат хонавод сабрам бошед. Дар бораи пӯдошинӣ гуфта меям. Хоб ман соли 2016 вақте ки ба ноҳияи рӯдакӣ рафтам, барои хона иҷора кардан гирифтам, барои ки дар он ҷо дар боғчаи кӯдакона барои духтарчам боғча ёфтам, ки тарбиятгари хуб ҳам шогирдам буд. Барои ки мувофиқи модар бояд тарбиятгар бояд кӯбе меёбем дар китоби тарбияти кӯдакон дар ислом хондаги будам, ки вақте ки тарбиятгар шумо меҷӯед, бояд ки ягон характери тарбиятгар ба характери модар монанд бошад, то ки кӯдак чанд тарбия нашавад. Баъд ман дар ҳамон боғчаи кӯдаконаи ноҳияи рӯдакӣ тарбиятгар ёфтам. Шогирди худам ба он ҷо омадам ва хостам, ки дар ҳамонҷо хона иҷора гирам ва дар душанбе фаъолият мекардам. Баъд директори мактаб гуфт, ки пас аз кор биёед, бо ҳам меравем хона меҷӯем барои то. Баъд аз кор омадам, бо директори мактаб рафтем ба хонаҷоӣ. Гуфт ба хонаи апам меравем, апам ба мо ёрдам мекунад. Ба хонаи апаш омадем, апаш дарро кушод, маро дид, гуфт, ки муаллима Фирӯза шумоӣ? Маро нашинохтед? Гуфтам не. Дароед, ки ман шуморо шинохтам. Дар омадем, хайр хонашро гуфт ба чӣ кор омадем? Ман гуфтам, ки ман иҷора мекобам. Иҷора барои ки? Барои худам. Чӣ иҷора мекоби? Ман хонаи ман ба истед, як хонам барои шумо метиҳам, кадом хонае ки мехоҳед. Ман шавҳарам нест, 2 та фарзандам, қатъи шавҳарашро аз дунё гузашта гидем. Баъд гуфт маро нашинохтед? Гуфтам не, ман шуморо шинохтам. Шумо 10 сол пеш келини мана тобат кардаги будед. 10 сол пеш ман келиниро тобат кардаги будам аз бефарзандӣ. Ҳозир гӯ 50 фарзандаша интизор аст. Тасаввур мекунед кори пӯдоши 10 сола пеш кардагии ман, худованд 10 сол пас ба ман оварда дод, ки ман хостам бо пул иҷора гирам, лекин ин гор ки бе пул ва хонаи ман шинед. Пул ман гуфтам дорам, не пулатонро як ҷо ҷамъ кунед, барои фарзандтон дар кор мешавад, барои зиндагитон дар кор мешавад. Барои худтон пулро як ҷо кунед. Шумо кори моро иҷро кардем ба хотири худованд. Мо ба хотири худованд шуморо дар хона ҷо мекунем. Чӣ қадаре ки мехоҳед дар хонаи мо истен. Дидем подоши неки худованд чӣ хел ба инсон баргардонда меёрад. Дар сураи Зулзулот омада, яки касе зарраи некӣ кунад мебинед, касе зарраи бадӣ кунад мебинад. Ман 2006 онро давай кардам, 2016 ба ман 10 сол пас подошаш омад. Ман нашинохтам ӯ занро, лекин вай маро шинохт. Ман гуфт шуморо мешиносам, шумо гӯ келини маро чанд маротиба дар вай гирифтен, тобати худ гирифтен, тобат карден, бо суннати пайғамбарӣ. Ҳамин қадар духтаро тобат кардан нашуд, неки тобати шумо қадр келини ма ина панҷум кӯдакаша иншоалло ки интизор аст, панҷум набираи шумо ба дунё меояд. Моли фарзанд надоштам, одамро тобат мекардам. Духтарчаи ман ҳамон вақт 2016 4 сола буд духтарчаи ман. Бигем ки 10 сол пеш ман одаморо тобат мекардам ҳастам. Вале ман худам фарзанддор набудам, одамро тобат мекардам. Хоб ана ҳамин гуфтанӣ будам, ки подоши нека худованд ба шумо бармегардонад. Шумо барои 50 рубле ки ба шумо гуфтам, ин қадар маро насиҳат накунед. Насиҳат накунед, ки кор кунӣ исӯс. Ман намекунам оборчитагӣ ман намекунам. Медони барои чӣ? Намекунам. Обрӯи тоҷикоро намехоҳам барезондан инҷа. Чанда диплом доштам, мерафтам оборчитагӣ мекарда бастам. И якта. Бо мо шинӣ бошед, бо дигар шинӣ шавед. Бо оборчитаро ки шиште, мафкура ҷаҳонбинии инсон ҳамон хел мурда мерава, ҳамон хел қатъи оборчита мешумерӣ. Намекунам ман. Касе аз шумо мехоҳад аз барои худо маро дастгирӣ кунед. Намехоҳед, наметонед. Ҳар гапҳои ноҷо назанед. Пеши асабшинос равед, шумо беморед, худоам бояд тобат кунед. Хел гапҳоро дар адреси ман нагӯед. Ман шумо ягон сухани бад мегӯям? Намегӯям. Сухани бад ба марам шумо раво набинед. Ман ба шумо сухани хуб мегӯям, илтимос ба ман сухани хуб гӯед. Ман суханҳои бади шуморо просто заблокировать мекунам. Яке ба шумо мегӯям, ки нагӯед. Ба асабшинос касе ки дар кори худаш равад. Маро ба асабшинос равӣ накунед. Ман ягон бор маро худованд ҳамин қадар имтиҳонот кардаги, ман ягон бор ба асабшинос рафтагӣ нестам. Асаби маро ором мекунад ояти Қуръон, асаби маро ором мекунад зикри худованд, асаби маро ором мекунад амалҳои некам. Хоб, подписаться, лайк ва поделиться фаромӯш накунед. Миёнадорам.